Салом алейкум ба ҳама. Хай дар бораи видеои охирам мегӯям. Як гала савол шид, чӣ хел шид 1700 просмотр шид як бора. Агар шуморо аҳамият додаӣ бошед, як хел одамои дига ҳам ҳастанд ки хеле лайкҳои бисёр доранд, подписчикашон бисёра, мисол ё просмотрашон бисёра, ё ки медидам сураташ ба лайка неста, ягон 2000 та лайк дошт. Баъд мегуфтам хай ягон гап чапаи охида байнем ҷа ягон фин пинтае ки на самом деле фин да раскрутка лайков мекардиан. Короче, инами видеои ман рангам хеле сум додам. Ака ира одамо да сум мети. Одам сумаш гузарондам, гирифт инами қадар 1000 чанта ба. Короче, хидам 200 та просмотр буд қариб, ҳама қадар кард. Гап да ие ки кадом одамое ки хеле лайкш бисёра, дига пид накунада. Оли ма шумо дам нишон метим чӣ хеле мекунен, касе да мефура, хай мекуна, намефура намекуна. Rahmatik Allah.